ҳайати шахсии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи ҷалолиддин балхи вилояти хатлон дар таъмини ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, амнияти шаҳрвандон ва таъмини волояти қонун сайми назар аст доранд. Кормандони шуъбаи мазкур пайваста талош мекунанд, ки пеши роҳи ҳамагуна ҷиноятҳо бахусус ҷиноятҳои дуздӣ гирифта шавад. Гузориши навбатии мо аз боздошти 2 нафар чорводузд нақл мекунад. дуздӣ амвори хилофи қонун ва нангин буда, нафароне ки даст ба ин кирдори зишт заданд, то охири умр бори гарони шармандагиву тамасхури ҷомеаро ба дӯш хоҳанд гирифт. аз ҳама таассуфовараш ин аст ки ин тоифа дар пайи рафтори зишташон аҳли оила ва наздиконашонро низ пеши мардум сархаму бадном мекунанд. 2 нафар аз сокинони ноҳияи ҷалолиддин балхӣ ки чанд муддат даст ба дуздии чорваҳои калони шохдори шаҳрвандон заданд ва бо ин кирдорашон ба ҷабрдидагон зарари ҷиддӣ расониданд, аз ҷониби кормандони милитсия дастгир карда шуданд. наҷмуддинов кароматулло соли таваллудаш 1996 қаблан бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида шудаю адои ҷазо кардааст ва салимов ҳафизулло соли таваллудаш 1992 сокинони ҷамоати деҳоти ҳаливарди ноҳияи ҷалолиддини балхӣ мебошанд. ин 2 нафар бо маслиҳати пешакӣ шабона вориди заминҳои хоҷагии деҳқонии ҷамоати деҳоти ҳаливарди ноҳияи мазкур гашта бо тариқи пинҳонӣ аз набудани одамон истифода менамоянд ва 3 сарчорвои калони шаҳрвандонро рабуда маблағи ба даст овардаашонро дар эҳтиёҷоти шахсияшон сарф карданд ва зарари расонидаашон ба сокинон 18,000 сомониро ташкил медиҳад. беҳуда нест ки мегӯянд бори каҷ ба манзил намерасад ва ҳар як ҷиноят дар пай ҷазо дорад. нисбати гумонбарон дар шӯъбачаи тафтишоти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад.